Андарзи бузургон. Дар рӯзгоре ки хандаи мардум аз уфтодани туст, пас бархез, то чунин мардуме бигирянд. Байтута. Касе дар шумори доноён аст, ки бар он чи аз дасташ рафта афсӯс нахӯрад, аз ноёфта ба ранҷ набошад, чун дар талаби муроде ба сахтӣ рӯёрӯ шавад, суст нагардад ва дил ба ноумедӣ насупорад. Бузургмеҳр. Душмани доно, ки душмани ҷон аст, беҳтар аз дӯсте, ки нодон аст. Мактабии Шерозӣ. Онҳое, ки дар забонбозӣ маҳорат ба харҷ медиҳанд, бештар нияти палидро дар қалби худ мепарваранд. Франсуа Волтер. Бузургтарин таҳдид хатари аз даст додани худ аст, ки ба қадре бесадо ва ором рух медиҳад, ки гӯё ҳеҷ иттифоқе наафтодааст. Сёрен Обю Киркегор. Собит мондан дар як ҷо сабаби аз даст рафтани қувваи идроки шумо мешавад. Андаке фаротар биравед, то чизҳои дигареро бубинед, ки дар онҳо набуди сомону таносуб ба хубӣ мушоҳида мешавад. Инсон умри худро на барои сарватманд шудан, балки барои хушбахт шудан бояд сипарӣ намояд. Стендал. Беақл касест, ки дар вақти доро буданаш дӯсташро фаромӯш мекунад. Григорий Богослов.